дар толори факултети санъати донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров дар фазои тантанавӣ ва бо ҳузури густурдаи аҳли фарҳангу ҳунар, устодону донишмандон ва мухлисони санъати асил маҳфили бошукӯҳи фарҳангӣ бахшида ба 85-солагии ҳунарпешаи халқии Тоҷикистон Ҷӯрабек Набиев баргузор гардид. чорабинӣ ба як ҷашни воқеии ҳунар табдил ёфта, саҳми арзандии ин чеҳраи барҷастаро дар рушду такомули санъати миллӣ бозгӯ намуд. зикр гардид, ки Ҷӯрабек Набиев ҳамчун яке аз барҷастатарин намояндагони мактаби сарояндагии классикии тоҷик шинохта шудааст. Ҷӯрабек Набиев бо садои форам, маҳорати баланди иҷро ва эҳсоси амиқи мазмуну матни суруд тавонист дили ҳазорон мухлисро тасхир намояд. сурудҳои иҷронамудаи ӯ, ки бар пояи мусиқӣ ва шеъри классикӣ офарида шудааст, имрӯз низ арзиши баланди маънавӣ дорад. иштирокдорони маҳфил таъкид карданд, ки мавсуф дар ҳифз ва тарғиби мероси ғании мусиқии тоҷик, бахусус анъанаҳои классикӣ нақши калидӣ бозидааст. ӯ бо иҷрои асарҳои пурмуҳтаво ва ҷовидона тавонист пайванди наслҳоро дар фазои фарҳангӣ таҳким бахшад. дар суханрониҳо қайд гардид, ки саҳми Ҷӯрабек Набиев танҳо бо фаъолияти сарояндагӣ маҳдуд набуда, балки ҳамчун омӯзгор ва мураббии содиқ барои тарбияи даҳҳо шогирди боистеъдод замина фароҳам овардааст. маҳфили фарҳангӣ бори дигар собит сохт, ки номи устод дар саҳифаҳои таърихи санъати тоҷик бо ҳарфҳои заррин сабт гардидааст.